салом алейкум ба ҳама. Хуш омаде ба канали ма. Ма имрӯз шумода як дачаи зурра нишон медиҳем, нархам нишон медиҳем. Номи дача барои дамгирии шумо роҳат. Рафтем. Раҳи душанбе мо 32 километри Варзобда дохилем ва ай дасти рост мебинем роҳат. Аз тарафи душанбе биёен дасти чап мешавад. вориди и дача мешавем. Пеш аз даромадгоҳ 4 та кат шуморо пешвоз мегирад. дар берун 14 дона кат шуморо пешвоз мегирад ва 10 донаи дига кат дар зери ин. нархи як дона кат барои аренда 150 сомонӣ. Ветер шепчет, забытые были. Здесь мои корни, здесь крылья раскрыли. ҷо барои парковкаи мошин ҳастай. дар дуюм этажаш меҳмонхона. биёед ма шумо дар меҳмонхонаро нишон диҳам. нархошон аз 300 сомонӣ то 600 сомонира. барои туристо скидка ҳам ҳастай. анаи ҳуҷраи 600 сомона барои 12 соат, яъне як смена. дар инҷа дохилаи диван барои 2 нафар. телевизор дора, шкафчик дора, стол дора ва дар инҷо ҳамом. оби гарм ҳаст. девола бине кӯҳай ай санг. санги сохта нест дар ин ҷоя ба ҳамин кӯҳ пайваст кардаем. агар рафтем ма шумо дар дигар ҳуҷраҳои арзонтаршам нишон медиҳам. аз ин ҷо мебароем. як манзараи зебо. ма шумо дар сеюм этажа нишон медиҳем ки футболни площадка дорад. як футболни площадкаи калон дора. метавонед 5 ба 5 анҷа биёед бозӣ кунед. ҳамаро тамошо кунед. кӯҳа нафас кашед. обе ки дар бассейн мебинед оби чашмае. шанбе якшанбе одам бениҳоят зиёд мешавад. расчётотона мегиред.
хайр ҳамада бесар кати кӯҳ бироиму инҷа дая раҳи зур ёфтагиам. Walls are shaking, fade to black. Coins on my eyes, cold and still. Breathe held tight against my will. Shadows whisper across the shore. Every step feels final now. Names are carved into the dark. Every soul leaves just a mark. No more time, no alibi. Only echoes asking why. We cross the sticks. No return. Fire inside. Bridges burn. We cross the sticks. Skin and bone. Hey, the Советон метиҳам. Кадоме даки контактошон дар кораи дар зери видео мондагиам.